оё намози ҳаромхӯр қабул мешавад савол оё дуруст аст ки агар хӯроки ҳаромбихӯрӣ то чиҳил рӯз намозат қабул намешавад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор агар таоми ҳаромбихӯрӣ дар рад шудани дуои худ сабаб шудаи яъне дуоят қабул намешавад аз ин рӯ дар ҳадиси қудсӣ омадааст в аз ҳаром ғизо гирифтааст ва аз ҳаром ғизо гирифтааст пас чӣ гуна дуои чунин шахсе пазируфта мешавад ин ба он маъно аст ки аз эҳтимол дур аст ки дуояш қабул шавад аммо намозаш ки аз дуо ва дигар ибодатҳо иборат аст пазируфта мешавад ба ин маъност ки намозаш кофӣ буда аз зиммаи ӯ соқит мегардад ва ба ӯ дастур дода намешавад ки онро барои дигар такроран бихонад дар ривояте омадааст ки касе шароб бинӯшад аллоҳ субҳонаҳу ватаола намози чиҳилрӯзаашро қабул намекунад